ما چون امسی داویزف متام پرق اوزوی همه جنگه ایودان با گفتی خودش به دگه وانگه ما ورا یگان وقت ویزف نمیتون و اووزی درون میگوید خود ما ویزف رایدی را قبول کرده بودم دینا تو آینده داری در باتل ما уже не братан. салому алейкум тамошобинони гиромӣ и дуюм барномае ҳастае ки барандаи мо да хуҷанд дам гирифтеса ва мо айтанаш бояд барнома кунем ва ҳар ду рӯз пас шуморо ай хабарҳои репи тоҷик бояд бохабар кунем. и реп нюси ду рӯзаи охир рафтем. МС фақат лайв кард ва да лайвш треки ошиқӣ хондаста. брат иш нашид дигариш зиқ наша. баъди ӯ далид шидани батли макс бетер макс текстоша хонд ва ай подписчикош пурсид ки барораш мужик. پرق اوزوی همه جنگه ایودان با گفتی خودش به دگه وانگه تو چی را پیش بینی کدی گویو مرا میبری نه جیان تو روزا بدون که تمنبری مرا عصبی نکنه که کدوم تا کش ما روز پسن خوب نه خوش خبر اکنون برای ریختن موی سر قفز کردن ریش خود یا اینکه شما خراب هستید و میخواهید فربه شوید یا اینکه شما فربه هستید و میخواهید خراب شوید یا اینکه شما سفید شوی پوستی بدن دارید یا اینکه دیگر بیماری پوستی بدن دارید یا اینکه شما میخواهید قد خود رو بلند کنید همه این مشکلی ها راه حل خود رو یافتن با محصولات های صاف سودا. доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 24 соат барои дигар давлатҳо ва дигар шаҳрҳои Россия бошад доставка 3 рӯз мебошад. барои маълумоти бештар метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. аз номи канали мо гап занед ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. Мастер Азия да инстаграмаш як кас ҳатмед кард ва гуфт ки шогирд тайёр кардам. хай мебинем ку Мастер Азияча че нишончаву чени раликчаву чени дигарош мебуромада боша. Мастер Азия ай тренд қафона монда. Честер ки дар гузашта дежавюда буд группа ва дар ояндае ки гузашта чанд сол пас буд дахезе авлод буд ва ҳозир дахезе авлод нест. дар сторизаш як репдухтари фаронсавира монд ки дар уҷа тенҷи бад мехонам ва атмед кард реперора муроҷиат кард ки че май нола кардана ранги ҳама ёд бигирен ва BIG ву 221 соҳа ҳама атмед кардан ки баъд айзик навист ки кия мирамон ма гуфтам ки Честер гуфт ки хай охи реп бе нола пеш намера каму нола ки реп пеш рафсай ҷанг духте. ай ҳама популярни тема дар репи тоҷики туй муборакай ва ина бо як треки дига дар сафшон хуршид Масир Сура Саҳро ва Кеш як треки нав баромад. Туй муборак дар ҳама давру замон дар репи тоҷик ягон одами вазбин буд ва ҳозир дар репи тоҷик ва дар батли тоҷик ай ҳама дар вазбин и BIG дар сторизаш ҳамаи текстоша пешай батл хонд ва гуфт биен ман харизмам қатъи ӯра мебирам лекин мутаассифона батла бинен мефаҳмем чӣ гап шид. مرا به طرف میدونه همه که دارم نیتی غلوب شوی چرا فرود کن об شپی مایدون باطلا پوک شکی مکروش дуюм треке ки дар репи тоҷик дуюм мавзӯе ки дар репи тоҷик бениҳоят машҳура и ғарибиай Лек Мантеляно ғарибира фармача алиш кард. кадоме метавона реп гӯш карда кадоме ақлаш кор мекуна кадоме панияткаи ҳозирай хоҳиш мекунем треки Мантеляноро гӯш кунен ва агар ки битонен дар перепискаи ма дар дайректи ма бинависен ки дар бораи чӣ гап зесай ва аслан сути трекиш дар бораи чи ай ждат мекунам. Седволф баъди қадар дисо баъди қадар андеграунд баъди қадан як треки лайли бировард ки дар мобайншон монанде ки раслабица дора. ман хиёл мекунам ки ин раслабони Седволф просто так неста ай пеш трекои хеле жесткиро ба фикр муҷдат мекунем. багӯшем треки лайлира ва бифаҳмем ки дар бораи чӣ андеграунд мехона. шикорчи кайфзигда да валнаи хичай ва трекоиро мехона ки дили мардума гарм мекуна. агар ки безор шида бошен ай батл ай визиф ай ответ ай хоидан ай любойчи канали шикорчи бидурин трекоша гӯш кунин камтарак асаботон ором мешава.
мебач иштирокчи батли соли 2020 пешаи батли ҳамгруппаш яъне бахик ки қати Дантес батл дошт пешакӣ сторис кард ва гуфт ки Дантес бахик барои тра пушки нест ва бисёриҳо хид накарданд ки барои чи хелияй хотиррасон мекунем ки Александр Сергеевич Пушкина Дантес дар чи буд дар рӯбарӯ киштагияй неки чапанашид. Салом алейкум народ, салом алейкум народ. 15 мажда доре, хидма мажда дорам. Я ҳафтаи дигашмон. Неки пагар безеби мажда дорам Дантес, итда Пушкинест и бахикай тайёр ша. Асосгузори репи тоҷике ки ҳозир мо мешносемаш. Репере ки изон накашида дар кӯча буромад гуфт ман реперам ва тоҷик бачара гуфт ки репи мара гӯш ки Мастер Исмаил Исмоилов зод рус дошт ва дерам шидаги бошад меган ку лучи поздно чем никогда. Мо шуморо ака Исмоил ба рӯзи зодрустон табрик мекунем ва ба шумо хушиҳои зиндагиро орзумандем. нави кемси хиёл мекунем дар каналаш ба наздикиҳо як формати нав барнома месозад ва дар барнома мумкин ки ягон хел бо нажалс давид кунак боша лекин мо аз сабабе ки репарталем ва бояд нави кемси ягоншо бигем мебача ту батли 6 ба 1 дорӣ ва тайёрта биим бо текстота фуромӯш накунӣ я телефон бихонӣ ба бигӯ ки ман ним шаб биридим барое ки гапи чап мешид во 6 касан фуромӯш накунӣ. лен да ҳама визов дод не ки ҳама гуфта мо бачаҳакҳои хезера дар назар надорем барое ки лен худаш да ҳаму визофош хуш роҳак фаҳмонд ки агар ки ма да батл хати бачаҳакҳои хезер бошам ман худам пешакӣ мегумшон ва барои ҳама гуфта лен хезера дар назар надорем навика дар назар надорем парчуганова дар назар надорем репчикова дар назар надорем короче ҳеҷ кар дар назар надорем просто так визов буд. сол бачаҳакҳои хезер авлоданд ки ман ора ягон вақт визов наметам ва визов доданиам нестам бачаҳако да сират ки бисёриҳо мешносенш ва кадоме ки намешносаш душанбаи сират бизанен мебинен кияй ва трекошам гӯш кунед трекҳои хуб дора қати бароншон фиткага бисёр қати бачаҳакҳои хезер 20-20 треки нав буромадаи бидроин гӯш кунен ва биген ки треки такону ларзону ҷумбон ба кадом формат дохил мешавад андеграунд ё лирика ё ки клубни ё ки чӣ бидроин фикротона дар трекаш бинависед. Омон Джонс ки баъд дар Россия омаданаш мехоҳад ягон батл куна ва официально мегем ки дар батли сол номаш незнакомый буд ва аз сабабе ки мо цензура бисёр доштем гуфтем ина хеле гап назанем хеле гап назанем мара гуфт ки акади худо ма иштирок намекунем чунки гапи чап намешавам мада мехоҳад ки открити боша ва ма фикр ма хушрӯ баён кунам незнакомец ай батл отказ кард ва бечораи Мустафо барои мо иштирок накард имрӯз батл да имрӯз батли рӯзи 9 август буд ва барои мо Омон Джонс визов дод райдер да яъне визови райдера қабул кард ва дар барномаи репортал визови ленда визов дода буд ва ай батли сол отказ кард значит вай мақсадаш дига чӣ буд ва мумкин ки дар рӯзои наздик бифаҳмем ки Омонҷон аслан чӣ мақсад дорад. ман визови райдера қабул карда будам дина ай сабабе ки компютерам вайрон шид натонистам видеоро монтаж карда партофта имрӯз ҳатман соз мекунам компютера ва пага видеош дар канали ман меброя мебинем мефаҳмем ман батл мекунам. фавик ба мисли шону барон ай тренд дур намонда айво ибрат гирифта дар қади кӯча касеро ёфтса бина ба карни монанда ҳамуро мега ой на бигирем баринаш ва рӯзои наздик як сторис кард ва дар уҷа як бачаак фарбичаак майдачаак дид гуфт бигичаро ёфтем биги бараш просмотрот мехеза неки бечора кӯдака шарманда кард ва кӯдак гирехт фавик хелнак ки дисит мезанам кӯдак биаҷи намо як чиз омадаем деҳа омадаем бикчара ёфтем биёремш бикчара интизор бишед бикчара ёфтем бик биёбар просмотри дунёи бикчара ёфтем. тӯли як сол мешавад ки роҳбари гурӯҳи Street Stars дар хизмати ҳарбия ки ин вазифаи ҳар як мардай ва бачаҳакҳои Street Stars роҳ афтода нашидагиянд хеле ки роҳбаршон мардона хизмати ватан кардестай ва ё ҳамакаса ҷамъ шудесанд ва план кардесанд ки гурӯҳа чӣ хел пеш мебаранд бинен ва хулосат наброред.
Рейм да сторизаш як видеоро монд ки кадом кароли реп да дис задае ва бисёриҳо мумкин хиёл кунанд ки шон да дис задае ё ки хиёл кунанд барон да дис задае. Ҳам хаша мегӯям ки вода дахл надорад, чунки недавна Рейм да битбатли маэстро ва М1 иштирок карда буд ва баъди паридан ба фикрам қарз карда обични кори иштирокча ва дис задае. Рейм додарҷон ҳама кадан ягон обрӯ нагирифтан наками кура. Эмик МС яъне МС Ғарибача баъди да батли формате ки Ғарибача против блогер буд ду қадар панч кард, ду қадар блогерро пас зад ва вызов дода ба фикрам уже реперо да МС Ғарибача зури баъди ва матра даъват мекунам да мушоирамон баранда бисти барои ки фристайли трама медонам ва любой хел ай ситуация меброй. Эмик биё кор. Ба блогерҳо чизе ки мехости гуфти, секретошонам бироварди, пасчонам зади, чизе ки мехости кади. Тамом ба мақсад расиди? Бо чӣ? Бо ягон кас да визов додани? ози ютуб ба фикрам авторски мезана барои музикаи бригадара истифода бурдан. Мебахши брат ва пешаи гуфтанем ки ин тема дар бораи навикаиш батли 6-1-аш. Навик ахир рафт хонаи хезе 2020 ва дар уҷа якҷоя маслиҳат кардан батл кай мегзара. Ба фикрам сумпум ҳама мара маслиҳат кардан чӣ хели шарт мешава, мухлисо ҳама мара ва охирда рыз кардан да судя. Нави гуфт ки судя барон шава ва шахер гуфт ки не охи барон палибон мо да овоз мета, барои ки мо палибон айтра зур метонем ва барон палибон мо да овоз мета ва ту мегӯи ки хеле кард. Ӯ гуфт ки не ман намегӯм, ба гуфтан уговорить кардан ва эълон на судя мондан ва Навик мара пешкаш кард ки судя бишам. Раҳмат Навик, барои медонам ки фарёд мекунӣ ба ҳавҷа ягон план дори ягон чӣ дори. Ҳам қаша гуфтанем ки ман палибон туда овоз наметам ва чӣ дар кор ҳами хита медонӣ ки ҳами одам утра овоз намета ва мара фарёд мекунӣ. Хел мекунам и выбори хуб нестай. Олд скула биёр ва ё ҳамаи чира медонанд ва медонанд ки репи тоҷика ки ҷазир кард ва ки обод кард ва ӯ хушрӯтар мебинанд ва барои ҳаму лучия ҳаму 5 касе ки Карлеон гуфт олд скул, ҳаму олд скула хуш кунен хубтарай. Мо парчугану дар кор нестем дар хел батло. Бах 84 единственный олдскули репи тоҷике ки активния ва ҳар рӯз ҳаракат дора, рӯз ба рӯз клипҳои нав бироварисай ва ина бо як клипи нав трекоша гӯш кунен. Намедонам барои чӣ ҳози бача поколени нав Бах 84 ранги пешина ҳар рӯз да ҳама ҷо намондесанд. Лекин ами 4 ё 5 треке ки охир кардаги ҳамаша гӯш кунен ва атмосфераш да кайф кунен. Махаҷ как всегда бояд ягон кор кунам ва иконаш воздуха ҷазир кардаги бача наки хеле воздуха хидат неста ва ҳама воздуха ҷазир кунӣ ҷавоб метӣ. Погода девонайне ки ҳавои соф, автовак, шамолак, салқин, из Саудзараби. Нек чота буй бесебун мешавад. Шарманда. Макс 98 дасторизаш блогерҳоро насиҳат дора, лек Макс як совет метавон форад ки чтобы гапта бигиран именно бугу кира да назар дори ва уже гапат маъно мекунам ва адреси хича меовай. Хеле обши бугу ҳеҷ гап мегаи мара нафтисеш мега мара нафтисай ном биги брат. Баъд модам ягон тема шавохи. Блогеро. Чиба ман хе кор боро я хел тама бинам ами хандан мегира. Накне айба. Май гандара. Май гандара. Ман хиёл мекардам ин трека Фаридуни Хуршед нависаги ва хондаги ки оказывается не просто масе раз яким кай нависагиш буд вақт наёфта буд ки нав меброраш барои ҳаму автори Май гандара дар репи тоҷик и мастерази дига дар корум нест и гапҳои друни дилшай и аввали саршавӣ Ҳасанов яъне фил яъне финалисти Садои кӯча 2 яъне ҳам финалисте ки Стёпа қати шогирдаш наомадан ва Ленд Ҳасанов мондан ва мо автоматически Ҳасанова чемпиони Садои кӯча 2 кадемус суми 3000 ба ҷояки дастш додем ҳаму сторизашда овози бениҳоят ширинша публикация кардаги ва бидроин гӯш кунен ва бифаҳмем ки ӯ бефоида чемпиони Садои кӯча 2 нашидаги
Ралик треки нав баровард ки бо номи падарай ва хиёл мекунам баъди трекаш дисшаш дад мекунем. Ралик треки падара бароварди камтар актишнал хабки чтобы треки падара бачаку гӯш кунан лайк монан ва ҳамун диси абишат карагита барор неки публикатсияш наку баъди треки шончаву шон аввал ва ё бад бик хиёл мекунам ай ҳамада репере ки бениҳоят дар сараш фақат проблема и бигай бо чӣ коре кард ки кашида бурдистанише бига бача мефурад хай ҳар кор нака бо набаран дикунаш конкретни чӣ корет кунан бидроем бинем ва бигем ки ку барои чӣ ва куҷо бурдисан бига братвар риск накунем даёркием хими қапан ҳамата мебарам хак оқибаташ ба хайр бошад дуо кунем дар ту механдам ма иҷода мекарсем зепер туй дора неки намедонам кира мегира ту бояд уро намегирифтӣ ту бояд уро мегирифтӣ ва тоқа нахир бачаҳако бидроен туюш да ку бинен кияй арӯз ва биген ва бифаҳмем ки ма ура гуфта кия дар назар доштам Баги бышка сигарета ма травзан мегири Авдра саат 4 сари туй дорам. Хай адреса намегам абиан Адресу короче Дубай Оае. Карьера тамом короче. 1 соат пеш райдер видео просто тизер бровард дар инстаграмш ва видеоша шав дар ютуб неброрем ва мо уже саросимаш даира дар инҷа пуш кардем. Гуфт ма вызов метам ба одаме ки вақтишда қатъи одамо да се каси фристайл мекардай, батл мекардай ва мо прекрасно фаҳмидем ки Шон-МС барои мо райдер дар Шон-МС вызов дод ва хиёл мекунем ки Шон-МС қабулш намекуна, не ки агар қабулш куна хайпи навекем ки ма Шон-МС да вызов метам. Салом алейкум райдер ёки Зафарат бугум гуфтанем ки ту беҳтарин рэпери, ту беҳтарин батлери ошноҷон ты оянда дорӣ да батл ма уже не братан ба ҳамин хотир ин победа айта маждани батл қати ягонта надорам реклам треки навхонд мар сарзадаем д бидроем гӯш кунем ва бигем ки бача ты сарзада нести ё сарзада намедӣ реп хонда наметонисти барои ҳаму инам ё кидай арӯз шуда ё ки мухлис ошта ва дар охир дар бораи Шон-МС ва я сюрпризаш гуфтанием ки Шон-МС абишат карда савоб шесташ ки ба наздикиё трек Шон-МС ҳамроҳи Манижа Давлатова номи трек бозгашт ки Манижа Давлатова ин қадар вақт мехостай боз бигарда ва бо Шон-МС через Шон-МС мехоҳад боз бигарда ва Шон-МС гуфт агари шумо да сюрприз боша майда сюрпризҳои крутое дорам ма чӣ хеле ки ма медонам барои ки ма медонам Шон-МС треки бозгаша бояд моҳи ноябр мебаровард усол лек фаҳмид ки кадоми чӣ шумиха мекуна ва навигем си ӯ шумиха кун бидай ва хиёл мекунам Шон-МС через треки бозгашташ мехоҳад шумихаи навика бикиша лек мутаассифона шумихаи навика через трек бо Манижа Давлатова кишта намешава именно вызови райдера қабул кушон хайпи навикемси кушта мешава ва батли 6-1 аз байн мерава ё ки уқа интерес намешава чунки тв райдер бениҳоят батли зур мешава ва мо ждат мекунем и буд барномаи Rap News ва дар охир гуфтанем ки кадоме мехоҳад 20 сомонӣ кор куна поён да номера ҳамуда муроҷиат кунен ва илтимос дига трекҳои реперора аввал дуронаш бидроен хушрӯа гӯш кунем баъд бигем ки чтоб ма бугум шо